диққат дӯстони азиз, хабари хуше ки ба шумо ҳоло мерасонам, ба ҳар муҳоҷире ки расонед фақат ба шумо раҳмат мегӯяд. Дӯстони азиз, рӯзи 27 июн дар сомонаи Парламентская газета хабари нав баромад ки ин сомона сомонаи давлатӣ аст. Аз ҳамин хотир ягон сайти знакомства нест, ягон сайтҳои леве нест ки мо тарсида чӣ мегӯянд ҳазар кунем. Ин сайте аст ки метавонем боварӣ кунем ва дар ин ҷо гуфта шудааст ки ман ҳамон QR коде ки бояд аз 1 июл ҳар муҳоҷире ки ба Россия биёяд ҳамин QR кодро бояд дошта бошад, приложение госуслуги RUID бояд скачат кунад, дар ҷо зарегистрироваться кунед ва ҳама даниҳота нависта равон кунед, аз он тараф ба ту QR код метиҳанд, бе ин Россия рафта намешавад. Ин воҳимаҳо сабаб шуд ки бисёриҳо ҳамин моҳи июл ҳама билет харид сар карданд, билет ҳатто то 6000-7000 сомониам хист, дар бисёр пеши авиакассаҳо мардум саргардон буданд. Мехоҳам ҳамаи шуморо хурсанд кунам дӯстони азиз, ин аз байн рафт. Рӯзи 27 июн дар ҳамин сомонаи Парламентская газета, ссилкаашро дар поёни комментария мемонам, дар онда бубинед ва ҳамчунин дар поёни комментария дар описания телеграм канали худамро мондагӣ ҳастам ссилка, дар он ҷо ман бисёр ҳолатҳои муҳоҷирату баъзе муҳим чизҳоро гап мезанам. Дӯстони азиз, дар омада бубинед. Ин навборо низ ҳатман ба ҳама ёру дӯсту рафиқо группаҳо партоед ки ҳама хурсанд шаванд, нарафта дар ҳамин моҳи қимат билет нахаранду ҳар вақте хоҳанд харидан гиранд. Барои чӣ ин чизи обязательный добровольный шуд? Барои он хотир ки программае ки онҳо сохтанд, RUID госуслуги, аз Play Market скачат мекунӣ, вақте ки регистрация мекунӣ, дар вақти запрос равон кардан беҳад ошибкаҳо метиҳад. Анам QR коди гуфтагиро наметиҳад. Шикоятҳо беҳад бисёри бад аст. Ман дар омада ҳамаи отзывҳояшро хондам ва инҳо диданд ки аз одаи кор намебароянд. Рӯзи 27 баромад карда гуфтанд ки ин добровольный аст пока. Вале дар он ҷо мненияи дигар экспертҳоро низ хондам ки онҳо мегӯянд ин дар оянда ҳатмӣ шуданаш мумкин аст ва ҳамун замоне ки ҳамаи глюкҳоу ошибкаҳои приложениеро агар исправит кардам, он вақт ҳатман мешавад ва ҳар нафаре ки аз Тоҷикистон, аз Узбекистон, аз дигар кишварҳое ки бевиза ҳастем ба Русия меравем, ҳамин QR кодро дар граница аз мо мепурсанд. ҳол бошад намепурсанд, ба ҳазур числоҳо 1, 2, 3, 4, 5, 10 июл билет гирифтан гирин, беташвиш бошед. Хоб дӯстони азиз, замоне ки ин приложение ҳатмӣ мешавад, чӣ хел скачат кардан дар кор, чӣ хел зарегистрировать кардан дар кор ва чӣ хел даниҳои худро пур кардан дар кор, агар шумо работа хат кашидани ҳастед ё ин ки шумо частни шумо ё ин ки гости рафтани ҳастед, бояд чӣ хел указат кунед, хато накунед, дар он ҷо гаранг нашавед, ҳамаашро пурра видео карда ман ба шумо дар телеграм мефаҳмонам. Аз ҳамин хотир YouTube ҳам дигар вақтҳои охир мамнӯъ накарда истодааст, аз сабабе ки дар Россия бисёриҳо VPN-ро сарфам намераванд, бе VPN мехоҳанд тамошо кунанд. Ҳоло ягона чизе ки бе VPN хуб кор мекунад дар Россия ин Telegram аст. Аз ҳамин хотир дароед обуна шавед ва он ҷо ман ҳар рӯз ягон галасаво, ягон видеои кружочи карда ҳар маълумотро додам мегирам барои шумо. На танҳо ин, мо дар он ҷо дар бораи бизнес ҳам бисёри бад вақтҳо гап мезанем, чунки аз корҳои сиёҳ, аз корҳои вазнин дар Русия дигар умед нест, чунки ҳар рӯз як сапрету, як санксияу, як душворию, як қонуну, як чизо эҷод карда истоданд ки барои мо кор карданам қин шуда истодааст, барои мо Россия рафтанам қин шуда истодааст. Аз ҳамин хотир мо рӯ овардем ба бизнеси худро сар кардан, худро аз дигар сохтан, яъне ки на ҳамчун муҳоҷири кори сиёҳ мекардагӣ, ҳамчун як нафаре ки ҳатто дар хориҷи кишвар низ метавонад худро бардорад. Ва хушбахтона мо сабаб шудем ки чандин нафарҳо аз корҳои 800,000 рубла ҳоло ба бизнесҳои даст заданд ки 300,000, 500,000, 800,000, 1 миллион, 2 миллион рубле даромади тоза доранд. 10-15 та коргар доранд, 8 коргар доранд, 7 коргар доранд ва онҳоро низ маошҳои хуб медиҳанд. Аз ҳамин лиҳоз он телеграм канал барои шумо бисёр полезни аст. Дароед обуна шавед, дар он ҷо зиёдтар вомехӯрем. Ногуфта намонам ки барои чӣ ман дар хона истода видео кардистам. Тӯли 2 моҳ мешавад ки дар кӯҳ будем ҳамроҳи бачаҳо дар Тоҷикистон. Ман аз он ҷо аз мототсикл дучарха ғалтидам ва поямро шикастам. 2 моҳ аст ки дар хона по дар гипс хоб ҳастем. Дуо кунед дӯстони азиз. Худованд нигаҳбонатон.